тавре ба ҳамагон маълум аст, зимистони имсол нисбатан хунук вале камбориш омада буд ва ба андешаи коршиносон воридшавии анбӯҳи ҳавои сарди хушк сабаби аз меъёри муқаррарӣ кам боридани боришоти барф ва кам гаштани майдони барфпӯш дар ҳавзаи дарёҳои ҷумҳурӣ гардид. ҳамасола ҷиҳати муайян намудани захираи барф дар ҳавзаи дарёҳои Қизилсу, Яхсу, Оби Хингоб, Сурхоб, Камароб ва минтақаи Канаски ҳавзаи дарёи Кофарниҳон тибқи дастуру супоришҳои ҳукумати кишвар, Агентии обуҳавошиносии Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун мақоми ваколадори соҳа корҳои мушоҳидавию санҷишу омӯзишҳоро мегузаронад. Санҷишҳо аз ҷониби мутахассисони соҳа бо усули пиёда ва ҳам аэровизуалӣ сурат мегирад. имсол низ мутахассисони маркази яхшиносии Агентии обуҳавошиносӣ чун солҳои қабл дар нимаи аввали моҳи апрели соли равон бо усули парвози аэровизуалӣ корҳои мушоҳидавӣ ва омӯзиширо дар ҳавзаи дарёҳои зикршуда ба анҷом расониданд. корҳои анҷомшуда аз ҷониби мутахассисони соҳа ҷиҳати иҷрои банди 2.1 барномаи давлатӣ оид ба омӯзиш ва нигаҳдории пиряхҳои Тоҷикистон барои солҳои 2010-2030 ва нақшачорабиниҳои Агентии обуҳавошиносӣ дар соли 2021 барои муайян намудани захираи барф дар ҳавзаи дарёҳои Қизилсу, Яхсу, Оби Хингоб, Сурхоб, Камароб ва минтақаи Канаски ҳавзаи дарёи Кофарниҳон равона буд. ҳайати ин гурӯҳи кориро мутахассисони маркази яхшиносӣ, Агентии обуҳавошиносӣ, олимону коршиносони соҳа ҳамроҳӣ мекарданд. баъди парвозу корҳои мушоҳидавӣ, коркарди маълумот ва омода намудани он дар маркази яхшиносии агентӣ аз ҷониби мутахассисони соҳа сурат гирифт. онҳо ҳар як расму сабти видеоие ки дар рафти мушоҳида сабт намуданд, бо диққат назар карда омӯзиш мегузарониданд. ҳар як маълумоту рақам ва дигаргуниро дарҷ карда, онро нисбати мушоҳидаҳои солҳои қабл қиёс намуда, фарқияту дигаргунии пайдошударо маълум менамуданд. дар доираи барномаи давлатӣ оид ба ҳизб ва нигаҳдории пиряхҳо барои солҳои 2010-2030 ва нақшаи корӣ дар нимсоли аввали Агентии обуҳавошиносӣ дар як қатор ҳавзаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон мутахассисони Агентии обуҳавошиносӣ корҳои барфченкунӣ бо усули пиёда гузаронданд. яъне чунин ҳавзаҳо дар ҳавзаи, агар аз қисмати шимолӣ оғоз намоем, дар ҳавзаи дарёи Искандаркӯл, дар ҳавзаи Варзоб ки дар се минтақаи он, дар минтақаи Майхура, минтақаи Ҳушёрӣ ва минтақаи Варзоб гузаронида мешавад. дар қисмати марказии Тоҷикистон гирем, дар минтақаи Тавилдара низ гузаронида мешавад ва минтақаи Камароб. поёнтар равем агар дар қисмати дар минтақаи Муъминобод, яъне ҳавзаи дарёи Қизилсу, Яхсу ва дар Бадахшон бошад, дар ҳавзаи дарёи Ванҷоб ва Ғунд корҳои барфченкунӣ бо усули пиёда гузаронида мешавад. ҳангоми корҳои барфченкунӣ дар давраи зимистон сар карда аз охири моҳи январ, охири моҳи феврал ва охири моҳи март гузаронида мешавад ки барои муайян кардани захираи барф дар балангҳо дар кадом ҳолат қарор дорад, ки ҳангоми гузарондани корҳои барфченкунӣ миқдори барф ва зичӣ ва обнокии онҳо низ мушоҳида ба қайд гирифта мешавад, ки барои муайян кардани обнокии дарёҳо дар давраи мавсимӣ хизмат мекунад. инчунин барои муайян кардани обнокии дарёҳо дар давраи мавсимӣ аз тарафи Агентии обуҳавошиносӣ дар дораи барномаи давлатӣ ва нақшаи кории агентӣ мушоҳидаҳои аэровизуалӣ гузаронида мешавад, ки дар давоми соли ҷорӣ 10 моҳи апрел гузаронида шуд, ки дар ҳама ҳавзаҳои калидии ҷумҳурии Тоҷикистон ба воситаи чархбол мушоҳидаи аэровизуалӣ гузаронида шуда, дар оиди натиҷаи он ба якҷо бо шуъбаи обшиносии Агентии обуҳавошиносӣ сатҳи оби дарёҳо ҷумҳурии Тоҷикистон дар давраи мавсимӣ низ пешгӯӣ карда шуд, ки ин дар давоми сол барои обёрӣ кардани заминҳои кишоварзӣ низ хизмат мекунад. корҳои мушоҳидавию санҷишии мутахассисон барои муайян намудани ҳолату вазъ ченкунии қабати барфпӯш дар ҳавзаи дарёҳои Қизилсу, Яхсу, Оби Хингоб, Сурхоб, Камароб ва минтақаи Канаски ҳавзаи дарёи Кофарниҳон
оғоз гардид аз мушоҳидаҳо болои ҳавзаи дарёи Қизилсӯ. зимни мушоҳидаву санҷиш дар ҳавзаи дарёи Қизилсӯ дар баландиҳои 1500-1700 метр аз сатҳи баҳр пӯшиши қабати барф ба назар нарасид. сарҳади он дар қисми шимолӣ ба баландии 2300 ва дар қисми ҷанубӣ ба 2600 метр аз сатҳи баҳр рост меояд. дар болооби ҳавзаи дарёчаи дашти Шӯро баландии қабати барф дар баландиҳои 2500-2700 метр аз сатҳи баҳр то ба 120 сантиметр мерасид, ки аз меъёри муқаррарӣ 50 сантиметр кам гуфта мешавад. дар баландиҳои 3000 метр аз сатҳи баҳр бошад, баландии қабати барф ба 180 сантиметр расидааст, ки ин нишон дод ба андешаи мутахассисон аз меъёри муқаррарӣ 70 сантиметр кам мебошад. дар ҳавзаи дарёи Ёхсу бошад, пӯшиши қабати барф дар баландиҳои 2500-2700 метр аз сатҳи баҳр аз 130 то 150 сантиметр расидааст. дар ағбаи Рубобак баландии қабати барф дар баландиҳои 2500 метр аз сатҳи баҳр ба 160 сантиметр ва дар минтақаи Талибар дар баландиҳои 2600 метр аз сатҳи баҳр 190 сантиметрро ташкил медод. чунин миқдори зиёди захираи барф дар минтақаи мазкур барфтудаҳо сабабгор дониста мешаванд. ба андешаи коршиносон, бинобар суръати баланди шамол дар ин минтақа захираи барф ба меъёри муқаррарӣ наздик аст. дар баландиҳои 3000 метр аз сатҳи баҳр дар ин минтақа баландии барф ба 180 сантиметр расидааст, ки ба гуфти коршиносон аз меъёри муқаррарӣ ба андозаи 25 сантиметр кам мебошад. дар ҳавзаи дарёи оби Хинго бошад, зимни корҳои мушоҳидавӣ сарҳади пӯшиши қабати барф дар қисми шимолӣ дар баландии 2000 метр ва дар қисми ҷанубӣ дар баландии 2200 метр аз сатҳи баҳр рост омада, пӯшиши қабати барф дар ин мавзеъ ба 30-45 сантиметр расидааст. дар минтақаи водигии ҳавзаи дарёи оби Хингоб, минтақаи сангвори боло дар баландиҳои 2400-2500 метр аз сатҳи баҳр қабати барф ба миқдори 70-90 сантиметр мушоҳида карда шуд. дар қисми болоии ҳавзаи дарёи оби Хингоб дар баландиҳои 2800-3000 метр аз сатҳи баҳр баландии қабати барф 100 сантиметрро ташкил медод, ки ин нишон дод аз меъёри муқаррарӣ 35 сантиметр кам гуфта мешавад. дар қисми шимолии болооби дарёи Гуф, ки ба ҳавзаи дарёи оби Хингоб мансуб мебошад, дар баландиҳои 3000-3500 метр аз сатҳи баҳр баландии қабати барф ба 110-180 сантиметр рост меояд, ки ба гуфти коршиносони соҳа ин нишон дод ба меъёри муқаррарӣ наздик аст. баландии барф дар болооби дарёчаи Арзингдара қисмати шимолии ҳавзаи дарёи оби Хингоб бошад, дар баландии 3500 метр аз сатҳи баҳр ба 180 сантиметр рост меояд. дар сарҳади пиряхи Ғармо дар баландиҳои 3000-3100 метр аз сатҳи баҳр баландии қабати барф 140-150 сантиметрро ташкил медод. پیش از طرف متخصصانی مرکز یخشناسی اگنتی آبشناسی کارهای تحقیقاتی اکسپدیسیونی در حوزه دریای بخینگاب گذرانده شد، یعنی در پیریخ غرمو ما کلا پر را چخیل روند تغییرآبی اقلیم به ذخیره آبی جمهوری ترکستان تاثیر منفی میرساند خوب مشاهده نموده. در دوره استقلالیت سال 2020 یکم مراتب در این پیریخ کارهای تحقیقاتی گذرانده شد. سببی خیلی دور و دراز کارهای تحقیقاتی نگذران در این پیریخ در آن بود که جایگیری پیریخ برای گذراندن کارهای تحقیقاتی رفته کارهای عملیاتی گذراندن در آن خیلی مشکلات داشت، زیرا هنگامی ما برای به نزد پیریخ رفته رسیدن و ما ضرور آمد که زیاده از 30-35 کیلومتر راه رو
ҳангоми гузарондани дар корҳои тадқиқотӣ гузарондани дар пиряхи ғармо мо чиро мушоҳида намудем? қисмати забонаи пирях пурра бо қабати ҷинсҳои кӯҳӣ, яъне чӣ хеле ки ном мебаранд бо моренаи ғафс пӯшонида шуда буд. дар болои забонаи пирях ва қисмҳое ки аз он ҷудо шуда буданд, яъне қисмҳои яхҳои мурда, кӯлҳои зиёд мушоҳида карда шуд. Ин яке аз нишонаҳои аввалини коҳишёбии пиряхро низ намоён менамояд. Сабаби ҳангоми таҳлили харитаҳои кайҳонӣ ва маълумотҳои бойгонӣ мо ба хулосае омадем ки сабаби чунин бо миқдори хело калон қафо нишастани пиряхи мазкур ин таъсири шохобҳои паҳлӯи ҳавза мебошад. Яъне дар баробари пиряхи ғармо дар системаи он даҳҳо пиряхҳои дигар низ мушоҳида карда мешавад ки дар боло ва дар паҳлӯҳои он низ мушоҳида карда мешавад. ҳангоми бо мурури замон ин пиряхҳо об шуда қафо нишастанд ва ҳар яки он шохоби яъне дарёчаҳои худро ҳосил намуданд ки ҳангоми ҷорӣ шудан он ба ҷисми асосии пиряхи ғармо таъсири худро мерасонад. бояд гуфт ки пиряхи ғармо яке аз пиряхҳои бузургтарин дар минтақа ба ҳисоб рафта таи солҳои ахир ба андешаи мутахассисони соҳа дар ҳолати таназзул қарор дорад. пиряхи ғармо яке аз пиряхҳои калонтарин на танҳо ҷумҳури Тоҷикистон, балки Осиёи Марказӣ ба ҳисоб меравад, зери таъсири тағйирёбии иқлим дар ҳолати таназзули шадид қарор дорад. Чӣ хел охирон маротиба корҳои тадқиқотӣ дар ин пиряхи мазкур соли 1991 гузаронида шуд ки ҳангоми таҳлили маълумотҳои пешин ва корҳои тадқиқотие ки дар соли ҷорӣ гузаронида шуд, мо муайян намудем ки забонаи пиряхи ғармо ба миқдори 6 километр низ қафо нишастааст, ки ин нишондиҳандаи хело муҳим мебошад ки чӣ гуна тағйирёбии иқлим ба захираобии ҷумҳурии Тоҷикистон таъсири манфии худро мерасонад. баъд аз солҳои 90 то ин ҷониб якчандта шохобҳои паҳлӯе ки мушоҳида карда мешаванд, онҳо забонаи пиряхро қисман ҷудо намуданд, яъне ғубур карда онро ба якчанд қисмҳои калони яхҳои мурда низ ҷудо намуданд ки ин раванди обшавии пиряхро тезонидааст. Инчунин қабати ғафси моренавие ки дар болои забонаи пирях мушоҳида карда шуд, чӣ хеле ки маълум аст, ин барои самараи гармхонагӣ низ саҳми асосиро мебозад. Яъне ҳангоме ки болои пирях аз ҷинсҳои кӯҳӣ, яъне аз морена озод бошад, сафед аст ва қобилияти инъикос кардани нурҳои офтобиро дорад. Аммо қабати моренавӣ аз ҷинсҳои кӯҳӣ иборат аст ки на сафед асту на қобилияти инъикос кардани нурҳои офтобро дорад. Аз ин рӯ нурҳои офтобиро, радиатсияи офтобро дар худ гирифта гарм ноқил меёбанд ки самараи гармхонагиро ташкил мекунанд, ки ин ба коҳишёбии пирях саҳми хело калонро мебозад. албатта гуфтам мумкин аст ки зиёд обшавии пирях ин дар аввал барои баланд шудани сатҳи оби дарёҳо саҳми худро мегузорад, яъне дар давраи баъд аз давраи мавсимӣ ки моҳҳои июн, июл, август, сентябр барои сатҳи оби дарё саҳми хело зиёдро мебозад, ки дар поён барои заминҳои кишоварзӣ хело зарур аст. Аммо чунин ҳолат дар солҳои оянда бо мурури замон ин ба зарари ҳам захираи оби ҳам дар дарёҳо ҳам дар худи пирях низ оварда мерасонад. мушоҳидаҳо дар болооби дарёи Сурхоб барои мутахассисон нишон дод ки хати барфӣ сарҳади поёнии пӯшиши барф дар ноҳияи Тоҷикобод дар нишебиҳои шимолӣ дар баландии 2200 ва дар нишебиҳои ҷанубӣ дар баландии 2300 метр хобида, ғафсии қабати барф дар баъзе ҷойҳо то 6 сантиметр расидааст. ҳамин гуна мушоҳидаҳои охирин дар рафти ин парвоз дар ҳавзаи дарёи Камароб ва ҳавзаи дарёи Кофарниҳон гузаронида шуд. дар рафти мушоҳидаҳо маълум карда шуд ки дар ҳавзаи дарёи Камароб шохобҳои дарёчаҳои Минбулоқ ва Акташ дар баландиҳои 2500 метр аз сатҳи баҳр пӯшиши қабати барф ба 106 сантиметр расида аз меъёри муқаррарӣ 35 сантиметр кам мебошад.
дар баландиҳои 3000 метр аз сатҳи баҳр баландии қабати барф 245 сантиметрро ташкил додааст ки ба гуфти коршиносон аз меъёри муқаррарӣ 40 сантиметр кам мебошад. дар баландиҳои 3500 метр аз сатҳи баҳр бошад пӯшиши қабати барф ба 360 сантиметр расидааст ки нисбат ба меъёр 30 сантиметр кам баҳогузорӣ мешавад. дар ҳавзаи дарёи кофарниҳон минтақаи Канаск бошад дар баландиҳои 2500-2600 метр аз сатҳи баҳр қабати барф 100 сантиметрро ташкил медиҳад. қабати барфпӯш дар баландиҳои 3000 метр аз сатҳи баҳр ба 220 сантиметр мерасад ки мутаносибан ба 20 ва 10 сантиметр аз меъёри муқаррарӣ кам гуфта мешавад. қабати барф дар ҳавзаи дарёи кофарниҳон дар баландиҳои 3500 метр аз сатҳи баҳр ба 290 сантиметр баробар буда аз нишондиҳандаҳои солҳои қаблӣ 50 сантиметр кам мебошад. ҳамин гуна мушоҳидаи аэровизуалии мутахассисони маркази яхшиносии агентии обу ҳавошиносӣ дар ҳавзаи дарёҳои Қизилсу, Яхсу, Оби Хингоб, Сурхоб, Камароб ва минтақаи Канаски ҳавзаи дарёи кофарниҳон барои муайян намудани захираи барф дар мавсими зимистону баҳори соли 2001 анҷом ёфт ва дар ниҳоят бо коркарди маълумоти ба дастомада захираи барф дар ҳавзаи дарёҳои зикршуда дар соли 2021 аз меъёри муқаррарӣ кам арзёбӣ гардид.